салом алейкум мегум модари меҳрубон, салом алейкум мегум падараи дилу ҷон, саломи гарми май тарафи ғариби, худо хоҳам миём ягон рӯз ба қариби, очама ёд кардам нони чакони тара, як минута хандаи сари дастархони тара, мехом да барм боши сармадару ғушуд монум, ама хеховум барадамуи сафеду ҷонум, шумо кузиқ нашен бачад имрӯз ғарибай, агар ман дурам бошам омаданам қарибай, баги биё чакелини мегуфтагита, мефурам дар рӯзи туюм бинам хурсандита. Ман миём ай ғариби, очаҷон ба қариби, ман миём ай ғариби, дар дили ма қариби, ман миём ай ғариби, очаҷон ба қариби, ман миём ай ғариби, дар дили ма қариби. Ман имрӯз ғарибам дурай бародарон, ман имрӯз ғарибам.